Бардор Омада, салом алейкум. Ягона мақсаде ки их видеоро тамошо мекунем ради интересе просто тамом. Касте ки интерес не бардоро тамошо мекунем. ва ба дӯсторои варзиш гуфтанем ки дар тамоми бозингари ҷанговар шумо метавонед ки ба ссилкае ки дар комментария видео закрепит кардагия бигзарен, регистратсия кунед, ба промокоди Шарипов бонус ба даст биёрен ва сумбурд кунед. Ссилка дар комментария закрепит кардагия фаромӯш намекунем ки ба наздики бои Ҳабиб Нурмагомедов. Так что шанс ай даст надед. Як одам аз Таврет ва бардоро и история конкретно история интересная. Ягон кас официально буданира таҳзиқ карда наметавонад, не ки чӣ хеле боша интересная бардоро. тамошо мекунем. Июли соли 1954 дар Токио служба безопасности аэропорт ба як проблемае рӯбарӯ мешаванд ки ҳамаеворо девона мекунад кор. Яъне ки проблема дар чӣ буд ки ӯҳо наметонистанд ки шахсияти одамеро маълум кунанд ки бояд ки ба Европа парвоз мекард. Дар паспорти ӯ ҷои таваллудаш Таврет навистагӣ буд. Проблема чӣ буд? Проблема паспорт набуд. Паспорти ӯ паспорти ҳақиқӣ буд. Не ки гап дар чие ки служба наметонист ки биёванд дар карта ёки ягон чи Таврет, яъне ки ҷои таваллуд шудагии ҳамин одам. Вақте гура допросит мекардан, ӯ беҳад ғазабӣ мешид ва мегуфт ки ман намедонам ки шумо ба кадом мақсад маро маҳан кардастен, бесабаб маро маҳан карден, пурсидастен ва айресм ақиб мононден. Ва таможнико дар охир розӣ мешаванд ки мо просто наметонем ки ҷои таваллуд шудагии шуморо биёбем. Пиздец. Ва одам меган мара картара битен, ман да шумо картада нишон метавонам ҷои таваллуд шудагии хидмат. Бардоро намеовахидшам. Яъне ки картара мегира ба дили пур ки ози нишон метавонам ҳамин ҷои таваллуд шудагии хидмат мебина да карта нест ҷош. Ва барои тасдиқ кардани ки ҳамин хел ҷо ҳаст ва документҳои ҳақиқие, ӯ дигар документҳошам нишон дод. Права дар мошин, коғазҳои банк ва дигар документҳое буданд ки ҳамаи документҳо ҳақиқӣ буданд ва дар онҷа нишон додагӣ буд ҷое ки и одам зиндагӣ мекунад ва таваллуд шудагӣ. Ҳамин хел айбайн 8 сол мегзара. Что? Ҳамин хел айбайн 8 соат мегзара ва одамои таможнико ҳеч намефаҳманд. Ну тупые. Ва ё одам ай Таврет мега ки командировка омадагӣ ва пештар чандин бор сафар кардагӣ ва ягон вақт хе проблема мега уда намеш. Загранпаспортча нигоҳ мекунанд, дар асл ҳастай печатое ки чандин бор гузашта омадагӣ. Хе проблема нашидаша. Ва вақти гура гуфтан маълумотои шахсиша буга, ӯ спокойна ҷои компанияе ки дар ҷои худаш кор мекард ӯра гуфт ва компанияе ки дар уҷо омадагӣ ӯра мега. Вақте ки ё тафтиш мекунанд, маълум мешавад ки умуман вуҷуд надорад хе компания. Документ аст. Ва служба безопасности маҷбур мешавад ки ӯро айрес бигардонанд ва дар як ҳуҷраи меҳмонхона бо 4 та охранник маҳкам кунанд ки ӯ ҳуҷра балкон надошт, резаи калон надошт, яъне ки гирифта наметонист авҷа тамоман ва 4 та охранник дига ӯро охраният мекард. Ва дӯсто ҳамада интереснаш чие ки тамоми шаб дар торикии худаш танҳо и одам места, вақте ки саҳар паго охраннико дара ҳуй мекунанд, одам нест. Оҷа резаи набуд ки ӯ бутона баромада, балкон надошт ки бугрезад. Одам просто нест. Ва охраннико мега 100% гарантия мо метавонем ки авҷа буромадан тамоман мумкин буд. Аз шумо меган ки мумкин охранникоро хоб бурда шаб буромада. Не бардор. Охраннико 4 та буданд. Пас мена нигоҳ мекунанд. Иш хоб рафт, уш мехеза, уш нигоҳ мекунад. Ки ҷоши додам. Полиция розыска объявит мекунад, не ки намеёванд. Нест чӣ хел одаме ки неста меёвиш. Ва одамое ки ба ҳамин хел кору сару кор доранд, яъне ки ба ҷаҳони параллелни, ӯ меган ки дар параллелни вселенни ҳамин хел ҷо ҳастай бо номи Таврет, яъне ки ӯ картаи параллелни ҷаҳона доранд. Интересно ки ӯ чӣ хел картара кашидагиян ва дар ӯ карта ҳастай ҳамин хел ҷо Таврет. Бардор дар ҳамин ҷа видео ба поён мераса. Фикр ақидат ҳатман дар комментария бинависед ва агар ҳамин хел видео дар шумо интересный боша дар комментария баён кунед ва мегзарем ба салому паёмҳои шумо. برادران عزیز، به شما داروهای گیاهی رو توصیه می‌دهم. می‌پیدیم پاستا برای بقوت کردن مردانگی، برای شخصانی که کودک دار نمیشن فوی اسپرم رو زنده کردن، همچنین برای شخصانی که در وقت همخوابه شدن به حرکت میباشند و همچنین برای ورزشکاران توصیه داده می‌شود. یکی از داروهای گیاهی دیگر این فرنگ میباشد، برای مردهایی که زنهای خود را راضی نمی‌کنند در وقت همخوابه شدن، تیز کارشان را تمام می‌کنند. شما می‌توانید همخوابه شدنتان را تا 45 دقیقه دراز بکنید. سمیوان برای وزن گرفتن و شخصانی که با ورزش مشغولند به نهایت پیشنهاد خوب میباشد. خلبه برای خنک زدگی، سنگ گرده، پروستات، پیشابدان، همچنین حدیث پیامبر است که به 100 درد دوا میباشد. برادران عزیز، اگر شما خواهید که از این داروی گیاهی دسترس کنید، با رقمی که در روی اکران میبینید زنگ زنید.
Макс менависа. Короче, я ҷурай афанди, ай афанди мепурса. Зана тием чикорш мекунӣ? Афанди мега коре ки тира кардам. Урам ҳам хе мекунам. Изо каше. Изо. Яъне ки ҷураша кидат кардагӣ буд. Ту чира дар назар доштӣ? Бахтиёр Ибрагимов. Короче, афанди сартарошхона мерава. Усто мепурсаш ки пас кунам ё ки кал. Афанди мега кал. Усто афандира мегира кал мекуна. Афанди хича дар оина мебине ки маъқулш намешава. Мега маъқул нашид. Пасш кун. Ширакони тиҷӣ. Афанди қатъи ҷураш салои меравам. Официант хӯроки гарм меёра. Якум ҷураш мехӯра, хӯроке дананаш месӯза. Ай чашмош ов мерава. Баъд афанди мепурсаш чӣ шид? Ҷураш мега мумаи худо раҳматим да ёдам омад. Баъд афанди мехӯра, даҳони афанди месӯза. Чашмош ов мегира, син ҷураш мега ҳамун мумаи раҳматит зинда шава мемурӣ бугӯй ки хӯрок гармай. Сангов Абдушукур. Салом акай Шариф. Алейкум салом. Шариф не браҷон, Муҳаммад Шарипов. Муҳаммад Шарипов. Надора браҷон Шариф. Афандира мепурсанд. Мега урусида чӣ хеле? Мега 100%. Баъд мепурсанаш харбуза ба урусӣ чӣ мешава? Мега асёл казёл. Меган тарбуз чӣ? Мега мокри казёл. Чӣ май арбузу дин Япония гуфта намехе туғри меғалта. Ами афандия чира медона. Фарзин студио. Аввал ассалому акай Муҳаммад. Алейкум салом. Писари Садриддин Айнӣ ба мошин дар роҳ мерафт. Ногоҳ корманди бедия ӯро манъ мекунад. Бедия мебинад ки писари Садриддин Айнӣ аст ва мегӯяд: ман падари шуморо хело дӯст медорам. Мехоҳам сурати аз эшон дошта бошам. Баъд писари Айнӣ 5 сомон аз кисааш бароварда ба бедия медиҳад. Бедия мегӯяд: ана ин кори дигар, роҳи сафед. Писари Садриддин Айнӣ мошинро ронда мегӯяд: шукри худо ки писари бобоҷон ғафур набудам. Раҷаб Буйдоқов. Салом акай Муҳаммад. Саломи маро ба бачаҳои 20-солагӣ истиқлолият расон. Махсусан ба Фарҳод Гулов ва аввалан номаш чӣ? Аввалан номаш Хлапонкт. Гапу чап ТВ. Салом алейкум акай Муҳаммад. Алейкум салом. Саломи маро ба халқи ваҳдат расон. Раҳматло. Салом чӣ ба саломоро намехонӣ? Сумод бисёр шидаи чӣ? Ҳа бошӣ. Гап нест браҷон. Ҳо чайчи сабаб нахондесам ки проблемаи ҷиддӣ дорум. Яъне сум бисёри бада намедонам чӣ кор кунем. Як қисмша тай хоб карда будем, пусидаем. Гуфтем амра чӣ кор кунем? Гуфтанам хеле мушкилӣ дар сари Пабло Эскобаро омадагӣ будай ва ин роҳи ҳалша ёфтай. Гуфтам мепурсимша ки паата киштиян. Так что ҳам мушкилиро ҳал кунем браҷон, ягон ҷо биёем, бо далча мехонем саломро зиқ наша. Меҳроҷ Саидов. Ассалому акай Муҳаммад. Алейкум салом. Саломи маро ба бачаҳои Ширинчашма ба братишкам Раҳмон расон. Бош якам. Реал Мадрид. Салом ай ғарибӣ ба модарам ва хонаводаамон. Саадуллоев. Салом ба мардуми Ҳисор, Чуқурак Сити. Чӣ хеле Муҳаммад акасозӣ? Меша раҳмат шукр браҷон. Короче ду бача магазин медуроянд, пула метиянд, мега ду гандон. Продавец мега шинохтамтон. Чӣ дар корай? Коргар тиҷи. Ассалому алейкум бародар. Алейкум салом. Канали мара як бор бин авторус ке. Брато бо повторни обзори канал бо камтар видео дига хел шава, мақсад подписчику хаста нашавам, постоянно дар бораи канало гап назанем. Баъд ояндада мумкин ма бо ягон видео дига барои обзоро бишава. Агар бишава ма хабар метам дар ягон видеом, баъд мегум ки дар киҷо бимонем силкуотона ва видео дар кадом канал мешава. Андуши. Салом ба ҳамаи халқи Тоҷикистон ва салом Киров як асҳобина ба Умед Абдулло Дониёр Муҳаммад Шурик Фирӯз Файзиддин Тоҷиддин Рамазон гуфтаниям зинда боше народ. Хотира аз ДОРУХОИ. Салом акай Муҳаммад. Алейкум салом. Саломи маро ба бачаҳои 25-солагӣ истиқлолият расон. Қурбонали Муродбек Ҳусейн ва братишкаи хидм Муҳаммад Салом айноми Даврон. Бародаро дар ҳамин ҷа видео ба фикрам ки тамом шид. Фикр ақидатон дар комментария бинависен. Видеоро ба дӯстотон тақсим кунен ки ҷойда ки ҳастен. Видео маъқул шид ё ин ки не, ба тариқи лайк дизлайк мада нишон бутен то ки ма бифаҳмам ва видеои нава интизор шавен. Бошем брато, дар паноҳи худо.